ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. пеши ҳамин тамошо як лайк монем. пеши ҳамин тамошо лайк мемонем барои ки ман чизои зур-зура барои шумо ҳар рӯз сиёмка кунам. апа ё чиян кахшро да номушон чия ки ё жимпра шуба шубаҳои ина новинка марамат. размерои чанд то чанда дорем? ай 100 то 130 ё туркиян гуҷан ё хитои гуанҷо. ин магазин бозори корвондай касе да ки мисол дастафка дар кор мешава ватсап да бинависа мо шумо да чӣ мекунем иҷада ҳам хеле чишон гуфтӣ номшон безрукавкаҳои чӣ ҳам жемпер ҳам безрукавка иҷа ҳам палто дора ҳам суртик дора ву нимател на тамошо кунед ина ҳамаша мо абзор мекунем шубашона мегана ёра чанд сар кунед шумо гап занед кадомша не қадо 1 метра ё ай 2000 боло мешаванд ё ай 2000 боло ҳам ё ҳа ё ай 2000 боло ё 2000 ян 2500 дорем 3000 дорем то 5000 то 5000 аями дорем а ё то 5000 размерошон чанда апа размерошон размери 100 сар мешавад то 140 мо аки 100 намефаҳмем мисол майда не ина мисол 50 меган 60 меган а ай размери 36 то 60 70 дорем то 70 занак значи апои бузбаланда намешида я дорем то 70 пуша метонем ки занг бизанен иёра шуба мегана шуба шилшила шуба норка ина марҳамат нархошон ай сар мешава ай чанд гуфтед я бор дига ай 1800 то 5000 рияди диемиш ки ҳаста ё палто ана куртка палто курткаи туркӣ нархи чанда нархошон 2200 2200 масалан анами сафед чутона бир 2200 ҳамаш рияди боло рияди боло як чиза намаш ҳамаш як чиза фақат расветкоша чия ай 2200 ҳамаш гарантия қати мешӯи стиранида ягон коршона мешавад 15-20 минута қоқ мешавад 15-20 минута қоқ мешавад ҳам сабукай ҳам тез қоқ мешава ҳам гарантия дорам синтифонаш хеле намеғалта 2200 сомон марамад ина хитон вибр кунед размерои чанд дорен ёра ай размери 36 то 40 ай 36 то 40 марҳамат омада ё харидорӣ кунед кадоме ки омада наметонен амво илтимос ватсап да бинависен чиба ки бисёр менависен харидор нестен ам одамои харидори аниқ гап зана мо шумода дастафка мекунем ҳамаи шаҳрҳои россия тоҷикистон дастафка дорем айҷа плашош сар мешаванд марамат ёни плашои туркиянака айёч хай ози имрӯз оли буд кадем ҳастай бо размерош ҳастай расветкаҳои дига хелаш ҳам ҳастай ози бо бори навдр омадаги ё 1500 будан ози 1200 сомонанд 1200 сомон турки тоза туркия ё иҷошон снимар мешава инам ё снимар мешава бо беостин мешаванд ира метони ҳам беостин пуши ҳам байи раҳмати калон на размерошон на бор дига такрор размерошон ай 36 сар мешава то 40 дира то 40 барои духтараков даста я барои духтарам коргарода анай боло шака габзан боло ака айо размер намонда размери майда монда гай ҳамашона распродажа 800 сим каде ёра инам ё ҳамижем пирон ё остиндоршан ё бе остинош ози омадаги ай 1700 то 4000 ё дорем дарози наҳа 1 метр қариб 6 сантиметр дарозишай дарозиш 4000 баъд ёра дорем ана основной чизе ки мо шумода бояд маълумот бутем и ҳами суртукҳои апамае ки ман ҳар соли реклама мекунам и гарантӣ дора гарантияш мисол турки тоза сафед намешава вақти сафед шид шумо метавонед ки гардонда биёра оварда тин ина марҳамат бинен ай пеш иҷа камтарак освещени чиай ана хеле дневной мондагиай иҷа хеле чи ярки наметава айё суб сия нагани ам хеле суб сияҳан рангшон беҳад баландай вақте ки хеле рӯшноӣ мезанашон хеле рангшон сафед метава сиёмкада сафед метава ҳамаи маркош ҳастай нархошон ака гап запа ё 1700 сомони ами серия қади 90 меган ам ё қадои 90 1700 сомонан ин серия
Иош хай плашанака. И поёнгио плаша. Poyongеш plaşan. Anay plaşo çand ya? Ай размери 3 сар мешавад то размери 10 XL ё дорем балшмерка. Ё дорем Aka day XL 70 میشه یا کی نه؟ 70 70 значит برای اپوی بزبالام هست. Балода ҳаст ака. Нархи ё чанда? 2300 сомон. 2300 сомон ин нархи ё буда. Плашош 2000. ма барои чӣ ҷара сиёмка кардистам ки ҳамаи моделҳо ҳастанд, ҳамаи модел чӣ хел модел бихоҳед шумо любой моделтона айҷа меёбед. Шумо любой моделтона айҷа меёбед. баъд гарантия дорад. Мисол ки ҳамин сафед шид шумо метавонед ки оварда спори набрадна. барои ҳамо шумо нотарсида метавонед ки харид кунед, омада бихаред ё ки заказ кунед. айҷа бо сар мешава ин моделор. Ина нигиндоро анака, нигиндоро 1800 сомон. 1800 сомон. 1800. дарозиш чанд ира? Ё 1 метр 5 сантиметр дора, 1 метр 15 сантиметр дорад. Намуд мешаванд. Лекин нархошон ягаяка. Ҳамаш 1800. размер чанд? Размерошон эл сар мешавад то 5 XL, балшмерка намешаванд. ё балшмерка намешаванд. то размери то размери 5 XL, ами фақат нигиндорош. Ами дори як нигиндоро. я бор дига такрор мекунем ки ё айпеш суб сияҳан. фақат нами дневной камтарак ира сафед мегира ини сиёмкада. вақте ки айпеш мебини беҳад зурай. беҳад зуранё. суб сияҳан. хеле цветшон беҳад баланди зурай. иҷа хая кам хел метова. як чанд модел дорем? Ай бисёр. не модел як ҳаста 100 намуд. 80 та. 80 намуд модел доран. яъне ки 80 намуди ҳамиё ҳаста. ина тигриш ҳастай, тигриш ҳастай. хай бо чихеле ки шумо дидесен дар экран ҳамаи ҳамиё ҳастай. гарантӣ дорам. барои чӣ? барои сиёмка кардистам ки гарантия дорам. барои ҳамон кадоме ки мехоҳад навиштан ҳамаи маркааш ҳастай. ина иҷа нархои ба ё ва чанд я? Палоскадоро 2000 анака. Палоскадоро? 2000 ё ҳама 2000. ҳа ё ша? 2200. анай бепаласкашу 2200 будааст. ина ма пеш нишон метам шумода. ё беҳад зуруф ами жалка ки ами сафед метавон запста. ато беҳад хуб. Анаи инаи паласкадорош 1800 будааст. 2000 будааст. 2200. ёш 2000 ки бе ровниана значи ровниана ки кожа ровна омагия. И ба фикрам ки кожа хеле брида духтагия. ам кожа чира ина. Ёра арусан бара. Не ки чиёшон беҳад фасон. Як не? Ё ака ай размери L сар мешаванд, то размери 6 XL. 7-8 балшмерка ҳай доре. Доре на? Ай инаи 2200 сомон ани доре. 2200 сомон доре на? Доре бал. Ач хеле фушанда гап задан балшмерка камтарак нархиш буд дигатар буда. Чиба ки маҳсулот бисёр меравад. барои ки кожаниё кожа ки зиёд рафт бо нарх тағйир меёвад. боқӣ сарбаланду обод бошен. касе ки дар канал касе подписатсия карда нест подписатсия кунед. касе ки подписатсия карда я лайк мемонед. боқӣ сарбаланду обод бошен. видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. худоҳофиз.